салом алейкум подписчикои GMCTG, хуш омадем ба канали GMC. мо дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед ва зангуларо гирён кунед то аз видеои нав ба хабар бошед. рафтем тамошо мекунем модели нав 2024 Lordi. бениҳоят модели хубаш, овозаш паст, вообще овоз надорад. назар ба дигар намуди мошино 2 то 3 килограмм вазнинтар мебошад. мошина парковка дорад, дар қубаи пасту баландам кор мекунад. 3 сола гарантӣ. дастафка установка дохили шаҳри душанбе ройгон мебошад. барои ҳама намуд материал мутобиқ шудааст ва бе ягон мушкилӣ ҳама намуд материал ғавс синак резинкаро медузад. дизайнери аҷоиб 2024 қайчидор ва авелокшам низ дорем. дар видеои навбатӣ мо низ дар навораи дигармон қайчидор ё ки авелокшро пешкаши шумо мегардонем. дар видео лайк монед то видео паҳн шавад. нархи мошина 3600 сомон. дастафка установка дохили шаҳр ройгон ба тамоми минтақаҳои тоҷикистон дастафка дорем ва таксиҳои ҷотон равон мекунем. нагуфта намонед, агар ягон намуд мошинаи истифодабурдагӣ дорем хоҳем фурӯшед, дар номерҳои болои экран буда занг занед ва дар WhatsApp суратшаро мекунем. панотон вақтдод то видеои навбатӣ. худо боқӣ.